салом алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Аз дидори ҳар яки шумо бениҳоят шод ҳастем. Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Шахсоне ки то ҳол дар YouTube канали мо обуна нашуда буданд, хоҳиш менамоям ки обуна шавед, лайкро зер кунед, фикрҳои худро ҳатман дар зери наворҳои мо нависед. Ин барои мо бениҳоят муҳим аст ва нависед ки кадом видеоҳоро, кадом мавзӯъҳо ба мехостед ки шумо бисёртар мо суҳбат кунем, мо гап занем, мо видео кунем, барои шумо пешниҳод намоем. ҳатман нависед ва агар навор барои шумо писанд омада бошад, ба дӯстонатон равон кунед. Инак шурӯъ менамоем. дӯстони азиз, мавзӯе ки имрӯз барои шумо омода кардам бениҳоят мавзӯи ҷолиб аст ва хоҳиш менамоям ки видеоро то охир тамошо кунед. Мавзӯи имрӯзаи мо ин сабаби асосии пешравӣ накардани одамон дар бизнес аст. бисёре аз мо шумо ҳангоме ки ба ширкати Faberlic омадем, бениҳоят ҳангоме ки дар бораи ширкат, дар бораи имкониятҳои ширкат барои мо шумо фаҳмондан хурсанд шудем, хушнуд шудем ва мехостем ки ҳамин бизнес кунему, теза даромади калонда бароем. Аммо мутаассифона бисёре аз мо шумо ҳангоме ки кора сар мекунем, дар байни кор дилмонда мешавем ва пешравӣ карда наметавонем. гӯё ба фикри худамон ки ҳамаи корҳоро карда истодаем, аммо сабабаш дар чӣ бошад ки намедонем, пешравӣ нест, пешравӣ намешавад. ва ман мехоҳам ки имрӯз барои шумо ду сабаби асосиро гап занам ки барои чӣ одамон ҳангоме ки ин бизнес мебиёянд, пешравӣ надоранд. сабаби аввалин дараҷае ки тамоми одамоне ки дар ин бизнес пешравӣ намекунанд ин аст ки онҳо то ҳол муайян накарданд ки дар ин бизнес кӣ мешаванд. онҳо то ҳол мақсади худашонро дар пеш аниқу дақиқ гузоштагӣ нестанд. Масалан, агар шумо онҳоро пурсед ки дар оянда дар ҳамин ширкат пас аз 5 сол ё ки 10 сол кӣ худро мебинӣ, дар кадом унвон худро мебинӣ, онҳо дарав ба таҳлука меафтанд ва чӣ ҷавоб доданашонро намедонанд ва кадом унвонро гуфтанашонро ҳам намедонанд. як унвонро мегӯянд, дуюмашро, сеюмашро, чорумашро аниқу дақиқ онҳо то ҳол муайян накарданд ки чӣ мехоҳанд. яъне онҳо ҳангоме ки ин бизнес омаданд, мақсади муайяни хешро нагузоштанд. ҳангоме ки шумо дар ин бизнес омадеду мақсади худро, мақсади аниқу дақиқи худро муайян накардеду нагузоштед, мутаассифона пешравӣ кардан дар ин ҷо намешавад. барои чӣ? барои он ки шумо намедонед ки ба сӯи чӣ шумо ҳаракат карда истодаед. шумо намедонед ки кӣ мешавед оянда. шумо намедонед ки ин қадар азобу меҳнату заҳматҳое ки кашида истодаед барои чӣ аст? барои чӣ аст? сабабаш дар чӣ аст? барои чӣ шумо меҳнат карда истодаед, одам даъват карда истодаед, онҳоро омӯзиш дода истодаед, дигар корҳоро карда истодаед? барои чӣ? барои чӣ шумо дар ин бизнес омадед? барои чӣ шумо дар ана ҳамин бизнес то ҳол истодаеду то ҳол мехоҳед ки давом диҳед? барои худ ҳатман нависед. якта листи варақро гирифта дар ҳамин болоаш нависед. барои чӣ? барои чӣ ман то ҳол дар ширкати Faberlic-ам? барои чӣ ман то ҳол ана ҳамин бизнесро напартофтам? сабаби асосие ки маро дар ана ҳамин бизнес қапидааст дар чӣ аст? мумкин ҷавобҳо шаванд, мехоҳам ки зиндагиамро иваз кунам, пули калон ба даст биёрам, соҳиби зиндагии беҳтарин шавам, падару модарама ёрдам диҳам, оилаи худама ёрдам диҳам, мехоҳам ки дигар давлатҳо сафар кунам, мехоҳам ки ба камбизоатҳо ёрии худама расонам. ҳангоме ки шумо ана ҳамин чизҳоро менависед, баъдан шумо мефаҳмед ки барои чӣ шумо ҳаракат карда истодаед. ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз. ва сабаби дуюме ки дар ин бизнес одамон пешравӣ карда наметавонанд, муваффақ шуда наметавонанд, бениҳоят як инам ман ростигар як чанд рӯз пеш фаҳмидам, як сабаби бениҳоят оддӣ аст, аммо мо ҳамин чизро дарк намекунем. агар аҳамият дода бошед, бисёре аз одамон мегӯянд ки ман аллакай дар ин бизнес ҳама чиро медонам, ман профессионалам, барои ман тамоми саволат оиди ҳамин бизнесте, оиди ҳамин ширкатте ман медонам, ман хати консултант хуб кор карда метавонам, ҳама чиро фаҳмонда метавонам, одам даъват карда метавонам, аммо мутаассифона чӣ хеле ки дар командаи ман пешравӣ нашуда истодааст. сабаб дар чӣ бошад, ман худам ҳайрон намедонам. медонед дӯстони азиз, ман инро фаҳмидам ва худам дар ҳайрат мондам. сабаби асосие ки одамон ҳамаи чизро медонанд, аммо пешравӣ надоранд, аммо дар амал ана ҳамин донишҳояшонро татбиқ карда наметавонанд, ин атрофиёни онҳо будааст. ана ҳамон круги одамоне ки шумо бо онҳо шиштухез мекунед. барои чӣ? барои он ки агар шумо дар атрофатон шахсоне бошад ки онҳо тамбал бошанд, онҳо шахсоне бошанд ки дар зиндагӣ муваффақ набошанд, онҳо низ шуморо алами хел ба поён кашида коре мекунанд ки шумо ин бизнесро давом надиҳед, шумо дар ин бизнес пешравӣ накунед, шумо дар ин бизнес муваффақ нашавед.
аммо агар шумо ана ҳамин круги худатонро иваз кунед, атрофионатонро иваз кунеду бо шахсони муваффақ шиштухез кунед, ин шахсони муваффақ шуморо ёрӣ медиҳанд ки ана ҳамон донишҳои гирифтаатонро дар амал татбиқ намоед. ҳамаи чизро медонед. ин бениҳоят олӣ аст. ана ку дуюм коре ки шумо бояд анҷом диҳед чи аст? Атрофионатонро иваз кунед. шахсоне ки дар гирду атрофи шумо ҳастанд, онҳоро иваз кунед. барои чӣ? барои он ки ман барои шумо 200% гарантия дода метавонам ки сабаби пешравӣ накардани шумо ана ҳамин шахсон аст. барои чӣ? барое ки одам якта сухан аста, якта миллиардер ҳамин сухана мегӯяд, мегӯяд ки ту гап зад ки дӯстони ту ки аст, ман мегӯям ки ту ки ҳастӣ. яъне атрофиёни ту ки бошанд, чӣ хел шахсият бошанд, чӣ хел одобу рафтор дошта бошанд, чӣ қадар даромад дошта бошанд, ана ҳамин атрофиёни ту чӣ гуна одамо бошанд, ту ҳам ана ҳамин хел одам мешавӣ. барои ҳамин агар ту дар атрофи худ тамоми шахсони нюдашника тамбала, шахсоне ки доим баҳона мекунанд, доим аз зиндагӣ норозиан ҷамъ карда бошӣ, ҳатман аз ин круги одамон баро ки дар зиндагӣ туро низ ба мисли худашон як шахси тамбал мекунанд, номуваффақ мекунанд, аз зиндагӣ дилмонда мекунанду мемонӣ. ан ҳамин хел дӯстони азиз, барои ҳамин шуморо боз як бор дигар ман мехоҳам пешниҳод кунам ки мақсади аниқу дақиқ монед дар зиндагӣ ва шахсияте бошед ки дар гирду атрофатон доим шахсони муваффақро пур намоед. чӣ хеле ки наставоне ки азизу дӯстдоштании ман Ҷафар ва Фарангиз мегӯяд, агар шумо бо 4 та одами номуваффақ нюдаш никинед, шумо панҷумаш мешавед. агар шумо бо 3 та 4 та одами миллионер шинед, шумо панҷуму шашумаш мешавед. барои ҳамин ҳама вақт ин зиндагии шумо аст, интихоб дар дасти шумо аст. хуб фикр кунед ки вақтатонро дар чӣ сарф мекунед, хуб фикр кунед ки чӣ мақсад доред дар ин бизнес, барои чӣ шумо ин мақсадро гузоштед ва ана ҳамин атрофиёнатонро иваз карда донишҳои гирифтаатонро дар амал татбиқ намуда пешравӣ намоед. ба ҳаматон бурборӣ муваффақият. дӯстатон медорам. ба канал обуна мешавем. саломату сарбаланд бошед. то дидор.